السلام علیکم دوستان عزیز، روز همگی انشالله بخیر باشد. دخترکا بازم در بازار کاروان قرار داریم. انم خیلی پیژامچای خوش اومده. ای وریانت دو سه تا رسویدکای دخترا 160 سومون. ای وریانت هم دو سه رسویدکای دخترکا 130 سومون. ای وریانت دخترکا زیمنی وریانت ناچوس داره، نه ناچوس نبوده. بالاش خیلی کارالівський бамбука. ای چند سوم دویکا 120 سومون. اینا بروک داره دخترکا. بروکش 500 نی سرچشه. با رسویدکا داشته دخترا میتونن زکاس کنن 120 سومون. ای دویکا چنده؟ 100 тройка 100 сомон да ҳасташ арчо тройка инаш 70 сомони майка шортик да короче ям 70 сомон ба духтаракои на зимни вариант махировни мепрасен 150 сомон да тарасветкай да ҷен хел мебинем вибор бисёрай шумо да чизе маҳқулай скриншот када дар рақамҳои савдогар партем бо маълумоти бештара айхчон мегирем виктория скреднео виктория вай красавица аҷоиб хушрӯ виктория секрети оригинал айхай хулоса 250 сомони вариантҳо бо дигарошам чандам дига ҳастай урам дар ватсапшон нависен сурати адел мепартиян даҷа ба духтарако ине чанд намудои дига ҳастай ира бинен и 250 буд 250 сомон куртаи хеле дарозе пижамка ба ай дуойкашам ҳастай на 250 сомон и боди чи 120 сомон 180 сомон тагиш инаш чи 80 сомон. Ина чулки 65 сомон духтаро. Инаш чи 120 сомон. Бахай хулоса бо расветкош аст бо сурат непарта. Ёш чи 100 сомон 120 сомон. 120 сомон духтаро. Инаш чи ина духтаро 120 сомон турецкиян хай буда ҷа нижни билё ҳаст каси конкретни харидоре ба заказ қабул када доставка равон мекунанд ина духтаро нижни билё ини комплектои фасон аста ини вариантое ки якум дуюм сеюм то панҷума 180 сомона фиолетови чи 150 сомон и вариантҳо иҷош чи дуйка 150 сомон ҳастай духтаро ҳар хелай хулоса баъд аҷа пижамаҳо барои духтарако варианти ғабсакак махировни 120 сомон и вариантош 100 сомон ина королевский вилюрай гармакак 120 сомон ини вариантош 80 сомон духтаро диден остиношон дароза баъд бола тройка чанде дуйка тройка ана 150 сомон 180 сомон духтаро чанд вариант дора бо ҷадам ҳаста ини вариантҳои материалошон хеле мулоима ки хушроям шута мепӯшдаге барои родомча бола дидем вариантҳо 180 сомон хай бо ласиёшон ҳаст духтаро кадом ина духтаро иш нарх 80 сомони вариантҳо 80 120 духтаро даиҷа чи 200 ва 250 сомон и варианто касе да духтаро суроғаю ки чи меган нархо маълум нашуд вай нашуд ватсапшон дод нависен аделни шумода вай мекунанд сурат мепарте ва нарх навора меган суроғара мефаҳмонам бозори коровон аз тарафи тило бозор 10 дарвоза 0 рияд 11 одам меша духтаро ассалому алайкум дӯстони азиз бо шумо ҳастам хосият бриллиантовый мастери ширкати атоми дӯстони азиз кор дар ширкати атоми давом дорад касоне ки мехоҳанд дар ширкати атоми регистратсия шаванд марҳамат шумо методем мода нависе мо шуморо регистратсия мекунем маҳсулоти дархост кардагитона через сайти россия метонем ки харидорӣ кунем дӯстони азиз каталоги атоми ҳама гуна маҳсулота дорад бисёртар дар атоми нами хеле крем косметика биёда бафкоҳои беҳтарин ки ба тамоми талаботҳои ҷаҳонӣ бигем ҷавобгӯян истеҳсол мешаванд шумо метавонед бо нархи дастрас ҳамин маҳсулотро заказ кунед ва инчунин ногуфта намонад ки дар ширкати атоми шумо метавонед ки ҳама ошкор кунед ширкати атоми дар тоҷикистон ба зудӣ кушода мешавад ҳозир гуфту шунидҳои охирон рафтеста ва шумо метавонед яке аввалин дистрибюторҳои ширкати атоми дар тоҷикистон шавед барои ҳамкорӣ ба рақамҳои мо нависед ма пурра шумода мефаҳмам